Toyota Camry 6, бачаҳо, 2018 сола, объём мотор 2,5, американка, бензини холӣ, салон кожаный, рангаш сиёҳай, ҳуҷҷатҳои яксола гуфтем. Расход иш чанд та, ака? 9,5 та расход, чор электро, сиденья ш лифта, 38 000 пробег, мультирул ай, коробка автомата, наворотош, люк надора. Я уишку ку чанд сумай? 27 000 доллар боз савдо меша. Дусаду ча? 278 000. Номерои телефон 901 81 10 20. Чанда? Уишку ку, ака? 963 96 38 83. Точно. Honda Crossroad, бачо, 2008 солай, японкай, объём моториш 1,8, чор баллонаш навай, салон лата. Хеле мошино камай дар бозор нест вообще. Чор электро, коробка автомат, бачо, туш люк надора, бензини холӣ. Чанд расход, ака? 7 литр расход. Нархаш 80 000, ҷои шидеш маълумош навай. Номерои телефона 185 30 02 16, 30 02 16. Вообще нест тари мошин ба бозор. Я тарафтем. Вышку ку. Lexus, бачо, американкай, канадский вариант, 2010 солша, объём мотор 4,5, бензини холӣ, ҳуҷҷатҳои яксола. Кожаный салон, 210 000 нархша, бачо. Металлика, электропакет, сиденья лифт, мультирул, обогрев сидений, коробка автомат, старт стоп, борт компьютер, наворотош ҳастай, люк дора. Номеро чанд, ака? 919 91 08 00. Пушка, ака. И расход иш чанд та бошад? Дар трасса 6,5 та. Трасса 6,5 та мехӯра. Гибрид ай, бачо, гибрид, объём 4,5. BMW тройка, бачо, 2004 солша, объём мотор 2,8, 13 14 та расход ай, яксола ҳуҷҷат, латай салон. Бензини холия, сиденья ш лифт, 314 000 пробег, коробка автомат, чор электро дора. Кондиционер кор мекунад, люк надорад. Чанд сом гуфти ака? 47,000 нархиш. Номерои телефонаш 919 21 03 03. Toyota Camry бачаҳо американкай 2011 солшай. 4 баллонаш навай, объем мотор 2.5, салон латай, бензини холи ҳуҷҷатҳои асола. Электропакет, сиденьёш лифтай, мултирол, килитош нест, пробег шабинем, коробка автомат, климат контрол, люк дорад. 125 125 ҳазор нарша бачо. Номерои телефон 985 55 53 49. Хэтчбек бачаҳо 97 солай. Объем 1.6 простой, газ бензин, ҳуҷҷатҳои асола. 4 баллон дарола чемионай. Дарош простой, 239,000 пробег. Телевизор дошта, кондиционер кор мекунад, коробка механик, задний камера аст. Люк надора. Чанд сум ака? Номеро чандай? 900 66 69 79. Расход чанда? Расход шакар 10 литр да 90. 10 литр мега 35,000 бо савдо меша. Надаштум сол асраҷи бачаҳо. Объем мотор 1.6 простой ая. 1.6 простой. Газ бензина уҷа дора. Уҷа чанд қа дора? 5 моҳ дига уҷа дора. Дарош простой. 246,000 пробег дора. Кондиционер дора, коробка механика. Чанд сумай? 38,000 бо савдо меша. Номеро чанда? 900 900 86 86 77 77 87 87. Gaz tabletka. Nece gaz nece.